Некси соли барориш 94 дӯстон. Мани намуди берунаи мошин. Ин ҳолати балонош. Мала. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, инҷа USB плеер дорад, пробегаш 458 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин. Ин ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Боли сидениҳо рӯйкаш кишидагӣ, мана рӯйкашҳои замонавӣ. Мотор 1.5 инжектор дӯстон. Сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар газ киди? Сахта. Расходаш 10 та газ ки сахта мегардад. Мани ҳолати мотори мошин, аккумулятораш нав. Мана баллони газаш таблетка буда. Нархи мошин 18 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 737 32 39. Некси соли барориш 98 дӯстон. Мошини ӯзбек. Мани намуд аз қафои мошин, мани абора багажош кушодагӣ буданд, ҳозир нишон медиҳем дӯстон. Ятара инҷа баллони газаш аст, инҷа баллони запаскаш. Ҳозир дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. 4 электропакет, коробкаш механика, CD плеер дорад, пробегаш 271 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.5 инжектор, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 10 та газ ки 100 километр мегардад дӯстон. Ман ин ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, ҳуҷҷатош то охири сола будааст, то моҳи декабри 2021. Нархи мошин 20 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 737 32 39. Ласети соли барориш 2010 дӯстон. Намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ин қафош ба 4 патроникҳои қафош аст. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа сентр замок дорад, CD плеер, мультирол, ролош лифт. Ин ҳолати салони мошин, сидениҳош кожини мебошад. Калташ несми пробегиша бени? Килтиша вай мекуна, пробегиша мефаҳмем. Пробегаш 121 ҳазор километр пробег дӯстон. Ин ҳолати салони қафои мошин. Салонош ҳолаташ хуб. Мотор 1.6 Экотек, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш евро 4. Расходаш 10 то 85-90 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин мана чӣ хеле ки дида истодед, ҳолаташ хуб. Нархи мошин 58 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 794 44 69. Hyundai Sonata соли барориш 2011 дӯстон. Ҳолати балонош, намуди бердаи мошин, мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, оиначаҳои пешшам электроника, коробкаш автомат, титроник, инҷа монитор дорад, CD плеер дорад дӯстони азиз. Ҳама умуман ҳама наворотош ҳаст. Ин ҳолати салони мошин. Сиденьяш кожаный мебошад. Ин ҳолати салони қафои мошин. Сиденьяҳои қафошам кожаный, мани амболи сиденьяҳо рӯйкаш кишида мондаги дӯстон. Мотор ду, сӯзишвориш газ. Заводской, а? Расход чӣ қадар? Расходаш 10 газки 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин дӯстон. Ин аккумуляторошам ана нав. Нархи мошин 90 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 118 88. Opel Astra G соли барориш 99 дӯстон. Комплектатсияш Selection мебошад. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, ин калиташ дӯстон, пробегаш 330 000 километр пробег. Ако кондиционер кор мекунад? Кондиционерош кор мекунад, а? Ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Газаш Евро 4. Расход чӣ қадар газ киди ако? Расходаш 9 литр газ киди 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Ин аккумуляторошам нав, кондиционерош 100% дӯстон. Дӯстони азиз, дискошам Selection будааст. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 716 35 75. Opel Bechke соли барориш 96 дӯстони азиз. Ман ин намуди берунаи мошин. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 228 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин дӯстон. Аболи сиденьяҳо бо рӯйкашҳои замонавишам ҳаст. Мотор 1.6 Ecotec, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чӣ қадар газ киди? Расходаш 10 газ киди 90-100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 23 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 38 83 44. Ёдовар мешим, ҳуҷҷатош то охири сола. Opel Caravan соли барориш 94 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 441 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони мошин, ини бомош обшивка шудагӣ, дестамана обшивкаош ҳолаташ хуб. Ду сиденье пеш, обогрев сиденье. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мана бомаш дестам. Мотор 1.6, расой, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чиқида? Газ киди, даҳта киди чиқида мегада? Даҳта газ киди 95-100 километр мегаштааст дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 25 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 758 00 81 90 758 00 81.